Бародаро, ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. Ситутица энуреза овардагем ҳам барои кӯдакҳо, ҳам барои одамои калон. 12 намуд гиёҳ тайёр шуда, ҳамчунин бо оятҳои Қуръон. Курсаш дута мешавад. Ё барои чӣ фоида мекунанд? Яъне ки одамое ки дар шаби хобшон мемезанд ё кӯдакҳо мемезанд, иншалло ки фоидаи хуб дорад. Кадоме дар кор бошад, занг занем, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Курсаш дута мешавад. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Бародарон, нигоҳ кунед, рибуки сиёҳ мегуфтем, рибуки сиёҳ ина, бародаро, лекин ино ҳар сортш мешаванд. Ина сиёҳша нишон додам, ина боз замчивиш ҳастай, бо ина сафедаш ҳастай, сафедша нишон медиҳам, ина боз сафедаш ҳастай. Бародаро, инора оптом тамоми шаҳрҳои Россия доставка мекунем бо нархи оптом. Бигирем, бизнеса пеш барем. Ина чанд сортш ҳастай, сериш ҳам ҳастай. Нигоҳ кунед, кадомеда дар корай, ватсапда муроҷиат кунед. Оптом любой шаҳрҳои Россия роитон мекунем. Бигирем, бизнеса пеш барем, бародаро. Ина нигоҳ кунед, оптомаш 1,5 ҳазорияй, зато кожай, бародаро, яъне ки натуральный, качествоаш девонаяй. Дуюм сорт ҳам бигем мешавад. Ина бо коричневш ҳам ҳастай. Оптомаш 1,5 ҳазорияй, натуральный, зато тамоми шаҳрҳои Россия доставка карда мешавад. Бародаро, ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. Бисёриятон мушкилӣ дорем, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаление ва мардонагӣ. Беҳад результати хуб нишон медиҳад. Касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. Наборш три одном омадагай, истеҳсоли Туркия мебошад. И банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. Иш барои муҳлати ҳамхубайра тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам муҳлати ҳамхубаиро тӯлонӣ мекунад. Кадоме дар кор бошад, занг занед, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Натуральный, тоза, оригинал, бо дар качестваш ҷавоб мегирем. Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. Бародароне ки дар ҳамин Россия мехоҳем ки бизнес пеш барем, бародаро, дар ватсап ман муроҷиат кунед. Ман 10 000 выбори кроссовки дорам. Шумо метавонед ки дар ватсап ма бинависен каталог, ман шумо дар суратҳоша роитон мекунам. Агар ки маъқул шид, як коробка заказ мекунӣ, ду коробка заказ мекунӣ, 100 коробка заказ мекунӣ. Дона не, фақат коробка, яъне ки як модела выбор кардӣ, дар як коробкаш ҳашт пара, як цвет, размери як кадом модела ки заказ мекунӣ, доставкат мекунам, проблема нест, лекин при доставка шумо худтон меспоред. Системаи мо итарай, бародаро. Дар ватсап кроссовкиро суратҳоша роитон мекунам бо нархҳои оптом. Як модела выбор кардӣ, ҳашт пар дорад дар дуруш. Ду модела выбор кардӣ, уже мешава 16 пар. Вақте ки шумо мада заказ кардед, модела мехарен, ман шумо да отправить мекунам ба номи фамилиятон. Ай тариқи пейк мерен, қабул мекунед. Шумо намедонед ки пейк дар куҷоя. Шумо маро адресотон наметиҳен ё ки номи шаҳртон наменависен. Аввал ман аму терминала назначать мекунам, ту дар роӣ мекунам. Ту агар дидӣ ки бугӯи: «Ҳо, ман медонам ҳамин адрес дар куҷоя», тамом, метавонӣ заказ кунӣ ва бора роӣ кунам. И суханҳо барои одамое ки нав бизнеса сар мекунанд. Аз шахсоне ки бизнес кардесен, шумо уже медонед ки пейкиш чияед, Байкал сервис чияд. Шахсоне ки дар раҳҳои дур, ай Москва масалан, хуштон намебиёяд ки Россия ба сари бор биёед, бо дил пур метавонед ки айма заказ ки ман ба ҳамун нархҳои оптом равонтон мекунам. Бигиред, бизнестона пеш баред. Масалан, ба ғарзи кроссовки бо ҳастай куртка, брюк, жемпур, спортивка, яъне брижои ғавс, ноския, перчаткия, шапка, чизе дар кӯлайтон, ман шумода равон мекунам. Бо дили пур метавонед ки заказ кунед, ман шумода равон мекунам. Бигиред, бизнеса пеш баред. Ва инчунин шахсое ки дар ҳамин Россия масалан касал шидагием, пешобтонро қабила наметавонед ё ки харобен, вес дар кӯрайтон, аз ширкати доруҳои гиёҳиам метавонам ки шумода дору отправить кунам. Яъне ки доруҳои кадом доруҳо? Кадоме ки пешобша қабила наметавонад ё ки фарзандое ки 5сола, 10сола шидиян, ҳолам дар ҷойгоҳшон тар мекунанд, барои зрение чашм, барои мӯи сара ба қувват кардан, барои риш. Хуб, барои одамое ки бефарзанданд, бесплодный мужской мегӯянд, женский, инаимрам дорем. Хуб, яъне ки барои ҳама дардҳо дорем дору. Ватсапи мада муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. Хонободу сарбаланд. Бисёриҳо савол медоданд, ки ягон шампун, ягон чизе ҳаста, ки мӯи сара нарезона, ба қувват кунад, яъне ки афзоиша хуб кунад. Бале, дорем. Шампун айт занҷабил тайёр шуда, бо қатъи витаминаш қатъи. Мақсад, ира дар як ҳафта се чор бор мартиба истифода мебарӣ. Ай занҷабил тайёр шудага, оригиналай. И ҳам резиша кум мекуна, ҳам мӯи сара бақувват мекуна, ҳам афзоиша хуб мекуна. Ҳастаи занона дорем, ҳастаи мардона дорем. Кадоме дар кор бошад, занг занед, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Бародаро, ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. Ситутица энуреза овардагем, ҳам барои кӯдакҳо, ҳам барои одамои калон. 12 намуд гиёҳ тайёр шуда, ҳамчунин бо оятҳои Қуръон. Курсаш дута мешавад. Ё барои чӣ фоида мекунанд? Яъне ки одамое ки дар шаби хобшон мемезанд ё кӯдакҳо мемезанд, иншалло, ки фоидаи хуб дорад. Кадоме дар кор бошад, занг занед, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Курсаш дута мешавад. Марҳамат, номерҳо дар рӯи экран.